бартарафсозӣ оқибатҳои садамаи Чернобил аз рӯзи сар задани он, яъне 26 апрели соли 1986 то моҳи декабри соли 1990 идома ёфта. Дар баробари 7000 сокинони Тоҷикистон, ҳамчунин аз тамоми ҷумҳуриҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ, дар маҷмӯъ зиёда аз 1 миллион нафар дар минтақаи барои саломатии хатарноку маргбори Чернобил сафарбар шуда буданд. 36 сол қабл аз ин дар бахши чорумӣ нерӯйгоҳи барқи атомӣ Чернобил таркиши мудҳиш ба амал омад, ки таъсири манфӣ ва паёмадҳои ногувори он то ҳоло боқӣ мондааст. Барои бартарафсозии оқибатҳои ин садамаи бесобиқа аз ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 6000 нафар сарбозони дар эҳтиёт буда сафарбар шуда буданд. ҳамчунин наздик ба 1000 нафар аскарбачагоне, ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳии арчи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ хизмати ҳарбии дусоларо иҷро мекарданд, барои бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил фиристонида шуда буданд. Маҳз бо таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити мусоид барои ҳифзи иҷтимоии иштирокдорони бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил фароҳам оварда шудааст. Бо ташаббуси роҳбарии мақомоти иҷроии ҳукумдавлати вилоят дар арафи солгарди садамаи нерӯйгоҳи барқи атомии Чернобил як қатор иштирокчиёни он аз ҷониби ташкилоти ҷамъияти иттифоқии чернобилчиёни вилояти суғд иёдат карда шуданд. Аз ҷумла Абдумуталиб Масодиқови 73 сола, Солибои Ёқубови 67 сола, ҳамсари Абдукарим Қосимов ва Акбар Умаров сокини шаҳри Хуҷанд дидорбинӣ гардиданд. Дар навбати худ ин нафарон барои чунин як таваҷҷӯҳи хоса изҳори миннатдорӣ баён намуданд. ташкилоти ҷамъияти иттифоқи чернобилчиёни вилояти суғд ба иштироккунандагони бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил пайваста кӯмакҳои моддӣ маънавӣ мерасонад. ҳуқуқҳои онҳоро пуштибонӣ намуда, аз ҳолу аҳволашон мунтазам хабардор мешавад. аз вилояти суғд бошад зиёда аз 1100 нафар иштирок карда буданд, ки ҳоло дар қайди ташкилоти ҷамъияти иттифоқи Чернобил вилояти суғд ҳамагӣ 402 нафар дар қайд истоданд, ки аз онҳо зиёда аз 300 нафарашон майёбони гурӯҳҳои гуногун мебошанд ва ҳамчун зиёда аз 100 нафарашон оилаҳои бесаробонмондаи онҳо мебошанд. ҳар сол 26 апрел ҳамчун рӯзи бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил қайд карда мешавад. Бояд зикр кард, ки ташкилоти ҷамъияти иттифоқи Чернобили вилояти суғд дар тарбияи насли наврас дар рӯҳӣ ва тандурустӣ, ҷасорату бебокӣ ва содиқ будан дар ҳифзи манфиатҳои давлату миллат саҳм мегузорад. ба эҳтироми ҳамин корнамоии ин шуҷоиён месазад онҳоро намунаи насли ояндасозони миллат донем. тавассути ҷонбозиҳои хеш онҳо тавонистанд башариятро аз нобудшавӣ наҷот доданд.